мардуми шарифи Тоҷикистон, оё медонед ки ғайр аз Тоҷикистони худамон боз як Тоҷикистони дигар вуҷуд дорад? Шояд бисёриятон инро намедонистед ва мехоҳед ки донед ин дуюм Тоҷикистон дар куҷо аст. дуюм Тоҷикистон дар ин 3-4 солаи гузашта номгузорӣ шудааст. Агар хоҳед ки аз ин дуюм Тоҷикистон каме маълумот ба даст оваред, пас то охири видео моро ҳамроҳӣ кунед, то аз дуюм Тоҷикистон ҳам бохабар бошед. То якчанд дақиқаи дигар бо шумо ҳастам, Ноҳид Муродов. салом алейкум. лайк TGK тақдим мекунад. бо мо бошед ва обуна шавед. лайкро фаромӯш накунед. дуюм Тоҷикистон ин сайёраи Тоҷикистон мебошад. Сайёраи Тоҷикистон дар соли 2015 номгузорӣ шудааст ва наздиктарин сайёра ба сайёраи Замин мебошад, ки хеле ҳаҷмаш хурд аст ва мутахассисон ин сайёраро аз сабабе ки ҳаҷмаш хеле хурд буд на он қадар ба назар мегирифтанд. дар ин сайёра ҳаёте дар кор нест. ин сайёраи Тоҷикистон байни сайёраҳои Мерих ва Муштарӣ мебошад. шояд ин сайёраи хурди Тоҷикистон худаш танҳо тавонад якчанд фоизи сайёраи Заминро бо осонӣ вайрону валангор кунад. зинда бод мардуми Тоҷикистон, чун дар ҳамаи ҷо ва дар ҳамаи кор саҳмашро мегузорад. ва биёед мебинем ки ин сайёраро Тоҷикистон ном гузоштааст ва барои чӣ. 1 сентябри соли 2015 президенти Академияи илмҳо Фарҳод Раҳимӣ ба президент Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳодатномаи расмии сайёраи Тоҷикистонро тақдим кардааст. бинобар иттилои президенти Академияи илмҳои ҷумҳурӣ, ин шаҳодатномаи расмӣ ба хотири саҳми назарраси олимони тоҷик дар рушди астрофизикаи ҷаҳонӣ ва омӯзиши ҷирмҳои осмонӣ аз ҷониби Иттиҳоди байналмилалии астрофизикон ба Тоҷикистон супорида шудааст. ин сайёраи хурди системаи офтобӣ ба номи Тоҷикистон таҳти рақами 2469 сабти ном шуда тавассути донишмандони бахши астрофизикаи Академияи илмҳои ҷумҳурии Тоҷикистон кашф шуда наздиктарин сайёра ба Замин мебошад. мадори сайёраи Тоҷикистон байни сайёраҳои Мерих ва Муштарӣ буда, масофаи он то Замин 250 ва то Офтоб 463 миллион километрро ташкил медиҳад. ба гуфти президенти Академияи илмҳои Тоҷикистон Фарҳод Раҳимӣ, ин наздиктарин сайёра ба Замин буда, дар ҳоли ҳозир олимони тоҷик ба омӯзиши хосиятҳои физикиву химиявии он ва ҷараёнҳои дар он ба амал омада машғул мебошад. зинда бод мардуми Тоҷикистон. ҳамаро аз худ кардем. ин сайёраро ҳам иншоалло аз худ кардем. олимон ин сайёраи Тоҷикистонро дар ҷаҳон муаррифӣ карданд. инчунин ин хабарро дар телевизионҳои дигар давлатҳо низ нашр намуданд. В космосе. Таджикистан. Так астрофизики назвали новую малую планету Солнечной системы. Честь оказали за выдающийся вклад ученых республики в изучение небесных тел. Свидетельство о знаменательном событии уже вручили президенту страны Эмомали Рахмону. Планета Таджикистан находится между Марсом и Юпитером. От Земли до нее 250 миллионов километров. Сейчас космический Таджикистан находится на самом близком от земного шара расстоянии. Поэтому специалисты пользуются случаем и внимательно ее изучают. Таджикистан – это не только название страны в Центральной Азии. В Солнечной системе есть маленькое небесное тело, которое находится на расстоянии 250 миллионов километров от Земли. Так вот, оно называется Таджикистан. Международное сообщество астрофизиков присудило этому объекту такое название в знак признания вклада таджикских ученых в развитие науки. тамошобинони гиромӣ, биёед бо ҳамдигар садои сайёраҳоро мешунавем, ки чӣ гуна сайёраҳо садо доранд. мутаассифона садои ин сайёраи Тоҷикистон несту, вале дигар сайёраҳои ба мисли Замину, Офтобу Моҳтоб дигар сайёраҳоро мешунавем, ки ин сайёраҳо ба худ як садое доранд. марҳамат, тамошо кунед.
شما در کانال لایک کجکی قرار دارید. تماشاچیان محترم، امیدوارم ویدیوی امروزه ما برای شما معقول شده باشد. حتما برای پیشرفت کار ما در ویدیوی ما بهاگذاری کنید و فکر و عقیده های خودتون رو در کامنتاری نویسید و ویدیو رو برای دوستانتون در ایمو ادنا کلاسیک با دوستانتون پادلیس کنید تا ویدیوهای آینده ما باز هم جالب و دیدنی تر شود. باقی مانده با یاد خدا باشید و اگر توانید هر روز 10 صلوات به پیغمبرمون صلی الله علیه و آله و سلام بفرستید تا از شفاعتش به نصیب نماند.